Opel Bechka солаш 96. Балонос дар ҳолати хуб. ин дохили салон. Хеле ки дида истодед. Коробкаш механик, 2 электропакет, CD плеер, монитор. Зи пробегашо мефаҳмем. Пробега 211,000 километр. Ин ҳолати салон. Газаш заводской ми газаш? Газаш заводской даст. Мотор 1.8, 1.1, сӯзишвори газ бензин. расходи газ чанта? Дафъа чанта мегардад? Азин мефаҳмем, яъне чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. даътаки 80 километр мегашта. нархи мошин 25000 сом бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 786 55 51. BMW солаш 97. Ҳолати балон. Ёдоранишон ручкичи дараш кор намекунад. Ручкичи навгуд. 2 электропакет, коробкаш механик, вани CD плеер. Пробегашо мефаҳмем, пробегаш 324,000 километр. ин ҳолати салони мошин. Söhbət və yox. Ҳолати салони қафои мошин. Aşağıdan tutam caş 50 tondan. Motor 2.5, sözüşori gaz benzin, gazaş Euro 4. Data gazki çanta megardad? расходи газ даъта газ киди 80 километр мегашта. ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. нархи мошин 32000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 935 04 44. Opel Zafira B солаш 2008. چهار بالون در حالت خوب. این داخل سالن 2 الکتروپاکت، коробкаш механик، CD плеер. пробегаш 49000 километр. кондиционер печкааш кор мекунад. این ҳолати салони мошин, сиденияш кожини мебошад. این ҳолати салони қафои мошин. салони қафои мошинам сиденияш кожини. мотор 1.8, 1.1, сӯзишвори газ бензин. газаш Euro 4. расходаш чанта? داعتکی 80-85 расходаш даъта газки 80-85 километр мегардад. ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. нархи мошин 60000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 957 1191. Opel Bechka солаш 95. балонош дар ҳолати хуб.
داخلی سالن коробкаш механик пешаш 2 электропакет CD плеер пробегаш 320,000 километр ин ҳолати салони мошин ин ҳолати салони кафои мошин мотори 6 екетек сӯзишворӣ газ бензин газаш евро 4 газаш тракторда чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин нархи мошин 25000 сом бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 710 04 24 Opel Astra G солаш 98 ин 4 балон дар ҳолати хуб дохили салон 2 электропакет коробкаш механик мани CD плеер кондиционераш кор мекунад пробегаш 208,000 километр ҳолати салони мошин ҳолати салони қафои мошин балони газаш яхта балон запаскишам ҳаст мотор 1.6 рассой сӯзишворӣ газ бензин расходаш 10 газ гирӣ 105-110 километр мегардад ҳеҷ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин нархи мошин 42000 сом бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 674 77 Opel Sedan солаш 95 балонос дар ҳолати хуб дохили салон коробкаш автомат мани CD плеер пробегаш 264,000 километр ин люкам дорад ин ҳолати салони қафои мошин ин багажаш нехта балон запаскишай ин яъне балони газаш мотор 1.6 рассой сӯзишворӣ газ бензин расход чанде расходаш 10 газ гирӣ 83-85 мегардад ҳеҷ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин нархи мошин 30,000 сом бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 644 40 04 دوستان عزیز شما توی عروسی دامادی یا جشن مراسم و یا زارزه دارید و در فکر ثبت آن هستید پس نوار برداران کسبی استودیو بهادر در خدمت شما استودیو بهادر با تکنیک های معاصر زمانوی و جشن مراسم های شما زینتی تازه می بخشد از همه مهم با سطح عالی و نرخ دسترس در خدمت شما تلفن برای معلومات 92 899 89 89